Вохӯрии ниманиҳоии вазни ба изофаи 86 килограмм бо яктаки сафед намояндаи Ҷумҳурии Узбекистон Муҳсин Ҳисомиддинов, бо яктаки сабз намояндаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Шакармаҳмад Мирмаҳмадов. Хуб, дӯстони азиз, идомаи нерӯсанҷиро дар пешниҳоди ҳамкорам Сорбон Амонуллозода бишнавед ва таваҷҷӯҳ мекунем ба гилеме, ки тантанаи бисёр бошукӯҳ барпо мешавад. Тамошобинони гиромӣ, идома медиҳем нерӯсанҷии марҳилаи ниманиҳоиро дар вазни ба изофаи 86 килограмм миёни Муҳсин Ҳисомиддинов, варзишгари Ӯзбекистон, бо Шакармаҳмад Мирмаҳмадов, паҳлавони шинохтаи тоҷик. Инҷо Муҳсин Ҳисомиддинов бо либосҳои сафед ва Шакармаҳмад Мирмаҳмадов бо либосҳои сабз қувваозмоиро оғоз намуданд. Дақиқаи аввали қувваозмоӣ ҳам пушти сар мешавад ва ҳарду ҳам баҳри ба даст овардани имтиёз кӯшиш карда истоданд. Ҳарду ҳам хуб доштанд аз гиребони якдигар ва баҳри иҷрои усул инҷо имконият ҷуста истодаанд. Як дастфишурӣ аз ҷониби Шакармаҳмад буд инҷо. Як ҳаракат аз ҷониби Муҳсин Ҳисомиддинов, ки афсӯс, инҷо Шакармаҳмад шикаст хӯрд ва интизор ҳам надоштем, ки бо чунин шакл шикаст мехӯрад Шакармаҳмад Мирмаҳмадов. Ва Муҳсин Ҳисомиддинов як ҳалуки берунаи бисёр зеборо дар ин ҷо истифода кард, ки Шакармаҳмадро ба душона замин овард ва ба марҳилаи ниҳоӣ роҳашро ҳамвор намуд. Ва Шакармаҳмад Мирмаҳмадов мақоми сеюмро ишғол мекунад ва Муҳсин дар финал бо ғолиби ҷуфти Антон Брачев ва Бекмурод Олтибоев даъват карда мешавад. Озмоӣ мекунад. Вохӯрии Инҷо дигари таваҷҷӯҳ мекунем, ки ниманиҳоии чӣ вазни гуна ба ин изофаи ҳаракатро 86 килограмм Муҳсин иҷро намояндаи намуд Ҷумҳурии ва Узбекистон Бекмурод Шакармаҳмадро Олтибоев бо намояндаи шикаст. Федератсияи Россия.